қирғизистон мехоҳад ба баҳси сарҳадӣ бо тоҷикистон имсол нуқта гузорад. мошинҳое ки аз хоруғ ба самти мурғоб ҳаракат мекарданд, дар сардӣ то 40 дараҷа дар роҳ ях бастанд. 10 муҳоҷири тоҷик аз боздоштгоҳи муваққатӣ дар Москав ба Тоҷикистон фиристода шуданд. вакили парлумони Қазоқистон аз ҳизби Оқжол ба хотири ҳимояташ аз ҳамлаи низомии Русия ба Украина ронда шуд. вазорати умури хориҷии Қирғизистон умедвор аст ки моҷарои сарҳадиаш бо Тоҷикистонро дар соли равон бартараф карда мешавад. Жеъмбек Кулубоев, роҳбари вазорати умури хориҷии Қирғизистон, дар як нишасти матбуотӣ гуфт, Бишкек ва Душанбе якдилона бар ин назаранд, ки масъалаи аломатгузории марзи миёни ин ду давлат ҳалли худро пайдо мекунад. Кулубоев гуфт, роҳбарияти олии Қирғизистон ва Тоҷикистон дарк мекунанд, ки масъалаи сарҳад бояд баста шавад. Кулубоев афзуд, ҳаятҳои ду кишвар сари ин масъала кор мекунанд. Натиҷа аз пешрафти онҳо вобаста аст. умедворем ки соли 2023 дар ин масъала пешравӣ ҳосил мешавад. ёдовар мешавем ки тавсифи ҳудуди 100 километри хати сарҳадӣ ахиран анҷом шуда буд. ҳамин тариқ хати сарҳадии мувофиқашуда тақрибан 625 километр ё тақрибан 63% дарозии онро ташкил медиҳад. охири моҳи декабри соли 2022 дар маркази хидматрасонии Раъно воқеъ дар Қирғизистон музокироти гурӯҳҳои кории Тоҷикистону Қирғизистон баргузор шуд. сипас ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки кори комиссияи муштаракро дар соли 2023 барои коҳиши таниш дар марз идома диҳанд. сардиҳое ки чанд рӯз боз дар Тоҷикистон ҳукм фармоянд ба кори мошинҳои боркаш дар роҳи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бетаъсир намонд. мошинҳое ки аз маркази вилоят самти Мурғоб ҳаракат мекарданд, дар сардии то 40 дараҷа дар роҳ ях бастанд. зимнан агентии Ховар бо истинод ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мурғоб хабар медиҳад, ки махсус барои ронандаҳои дармонда ситоди фаврӣ ташкил шудааст. гуфта мешавад, дар ҳудуди ноҳияи Мурғоб аз ҷониби ситоди мазкур гурӯҳҳои кӯмаки техникӣ ва кӯмакрасон ташкил гардиданд, ки шабонарӯзӣ навбатдорӣ менамоянд. маврид ба зикр аст, ки роҳи байналмилалии Кулма Хоруғ Душанбе яке аз шоҳроҳҳои муҳими стратегӣ барои иқтисоди кишвар мебошад. қаблан вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон иллати яхбастани мошинҳо дар роҳи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро ба истифодаи сӯзишвории дизелии тобистона ва пастсифат рабт дода, аз ронандагон даъват намуд, ки дар ин масир танҳо аз сӯзишвории баландсифат истифода намоянд. 10 муҳоҷири тоҷик аз боздоштгоҳи муваққатӣ дар Москав ба Тоҷикистон фиристода шуданд. хадамоти консулии сафорати Тоҷикистон дар Русия аз маркази нигаҳдории муваққатии хориҷиён воқеъ дар деҳаи Сахарова боздид намуда, барои гусели 10 нафари онҳо ба Тоҷикистон мусоидат кардааст. сафорат расман шумораи муҳоҷирони тоҷик, ки муваққатан ба далели нақси қавонини Русия дар ин марказ қарор доранд, ифшо накарда, танҳо гуфтааст, ки намояндаи хадамоти консулии сафорат бо роҳбари муассисаи мазкур Алексей Лагода мулоқот анҷом дод. гуфта шудааст, ки зимни мулоқот масоили марбут ба ҳуҷҷатгузорӣ ва зудтар ба Тоҷикистон фиристодани шаҳрвандони муваққатан боздоштшуда мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимнан пас аз гуфтушунид миёни роҳбарияти марказ ва намояндаи хадамот 10 муҳоҷири тоҷик ба Тоҷикистон фиристода шуданд. Азамат Абилдаев, узви парлумони Қазоқистон, аз ҳизби Оқжол ронда шуд. сабаби ронда шуданаш ҳимояташ аз сиёсатҳои президенти Русия Владимир Путин ва ҳамлаи низомии Русия ба Украина будааст. дар бораи ронда шудани Абилдаев аз ҳизби Оқжол рӯзи 19 январ хабар дода шуд. ҳизб ҳамчунин ба комиссиони интихоботӣ муроҷиат ва қатъи ваколатҳои Абдилдаевро дархост кардааст. Абдилдаев гуфтааст, аз ронда шуданаш аз сафи ҳизб розӣ аст ва аз касе гила надорад. дар ҳизби Оқжол гуфтанд, ҳарфҳои Абдилдаев хилофи мавқеи Оқжол ва хилофи ахлоқи ҳизбиву вакилӣ аст. Абдилдаев пештар дар мусоҳиба ба расонаҳо гуфта буд, ки аз ҳамлаи Русия ба Украина ҳимоят мекунад. ҳарфҳои вакили парлумони Қазоқистон шабеҳ ба таблиғоти расонаҳои давлатии Русия буданд.